Ассалому алайкум бардорони азиз, ассалому алайкум ба кулли мардуми ғариб, ба кулли мардуми шарифи Тоҷикистон. Умедворам ҳар яктаи шумо соҳ саломат ҳастед. Бардороиҷон, дӯстои гиромӣ, дар навори имрӯза тамоми намуди нақлиёт, боркаш, хоркаш, ҳама намудаш қариб ҳаст, советский ҳама намудаш ҳаст. Навора тамошо кунед. Беҳад навори зӯра, мошинои тоза, мошинои арзон, ҳам мошиное ки интизори ҳамин каналда ҳар рӯза, ҳамчунин мошинои бардори азиз. Масъалаи лайка, илтимосу хоҳиш беҳад ҷиддӣ бинен, хиди ҳозир лайк мон меҳмон бошӣ, подписатсия ки бовар ки пушаймон намешавем. Бо бегаҳ навор мешава. Чӣ гуфтанем? Комментария да марамат кунед, озир нависонен. Мо бо барвақтар навора 1-2 соат пас мепартоем. Тамоми намуди мошино аст, илтимос то охиршам ногузаронда тамошо кунед, пропуска накунед. Мошинои зур дастоиниян, нархошонам арзонай ба ҳаматон. Фикротонро нависонед, як бор дига илтимос, як бор проверка кунед, лайка намонда бошен, лайка занед, ба ҳазур тамошо кунед. Ба ҳаматон тамошои ба фаро. дӯстони гиромӣ, навора шурӯъ мекунем. узр мепурсем, хай барвақттар ваъда дода будем, камтар кормон биромад. Хоб, навора тамошо мекунед, шумо обязательно лайк монӣ. Навор дарозе, беҳад такрор мекунам, навори хуб шудаga мошинои зуранд. Аввалин мошини фурӯши бардори азиз бартон имрӯзада пешниҳод мекунем. Вазн 21099 ки соли бардоришаш соли 2004 краска нарушка, яъне ки бернаш кор надорад мошина умуман. Хоб, соҳиби мошини қайд кардагай ба бардори азиз, объем моторош 1.6 бензин, газ, коробкаш механик, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошина айни ҳол шаҳри Бохтарда қарор дорад дӯстои азиз, яъне Қирғонтепаи пешина. 8000 сомон гуфтесаш 57000 рубли русӣ мешава ба қариби имрӯза. Оиди мошин, соҳиби мошин қайд кардагай ки мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, состояниш беҳтарин, бекамбудӣ. Рақамошонам мондагием таърифҳои зиёдам намекунем. Касе ки харидори аниқанд дар тамос шавем. боз дӯстои гиромӣ, навор идома дорад. Илтимосу хоҳиш аз шумо як бор рӯи экран набинед, 60% ки меҳмонен, бардоро як дона лайк монед. Аз шумо хоҳиш, барои лайк зорав тавалло накунем, як дона лайк монед. Обязательно ҳамин 60% ки меҳмонен, дар номтон садқа биратои нар кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед. Эҳтиромона хоҳиш зер кунед ҳамон кнопкаи сирха, ҳар як инсон просто зереш ки брат, комментария да бинавис, бо ба бегаҳра ягон 3 соат пас дер бо навора мошино мехосо кунам пешниҳод кунем. Ҳатман мо мехонем, аз шумо ҳам қадар дастгир шава, навора тамошо кунем. навора идома метем. Якчанд бародар нависа буданд дар комментария ки ягонта 14 тозаи состоянии зур шумо ки бекор боша, мақсад расход накунем, харем. ина баъри шумо пешниҳод мекунем. Якта ваз 21014 соли бардоришаш соли 2008 навоай. Хоб, объем мотори 1.6 инжекторай, шӯриш бензинай, ба як чиз дигара бигӯм ки 1.6 приёрагии 16 моторош. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Ногуфтаам намона ки коробкаш механикай. 25000 сомон нархи мошина гуфтесай, 178000 рубли русиям мешава ба хурби имрӯза. Беҳад срочные бардори азиз, состоянии мошин беҳади ба тоза қайд кардагай. Хай моторша гуфтам ки чӣ хел моторай. Ба тамоми санъаташ расход кардагай. Мошина мегирен, зиёд расход намекунен, ягон танга мақсад. Мегири ҳай мекунӣ, барои ки худаш чанд қайдаре ки мошина мешава гуфти гапам хай расход кардагай. Бекамбуди хулоси гап, состоянии зури бад срочно фурӯхта мешава. Рақамошон омодагӣ, метавонен занг занем. дӯстои азиз, масъалаи лайка, илтимос хоҳиш серьёзни ҷиддӣ бинен, лайк монен, белайк нагзарен. Илтимос хоҳиш масъалаи лайка шурӯъ бинен, занен, ба шахсони меҳмонен кнопкаи сирха зер кунед. навора идома метем. бардороиҷон, якта дига лада приёрара пешниҳодтон мекунем ки соли бардоришаш соли 2008 арзонтарай. хай ба ҳамин хотир пешниҳодтон мекунем, бисёртар арзон мепурсен. Хоб, 2008 мошин бардори азиз, объем мотори 1.616, ҳам бензин дора, ҳам газ дора, ҳардуш кор мекунад мошина. коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. айни ҳол қарор дорад дар ноҳияи Конибодом. 25000 сомонӣ гуфтеса нархша, ҳозирашда 178000 рубли русӣ мешава. оиди мошин, соҳиби мошин қайд кардагай ки ҳолати нағзай, хулас чизе ки сурада ҳам хелай камбудӣ ҳам надора, бигем хато намекунем. рақамошонам мондагием, харидоро бошен, дар тамосен, маълумотҳои бисёртара дарёфт кунед. дӯстои гиромӣ, бардори азиз, ногуфта намона, шахсоне ки мошиное мехостагитона наден, илтимос нагузонда навора то охирша тамошо кунед. обязательно хиди ҳозир 5 бор зиёдтар дар комментария, бисёртон наменависен, як бори менависен, лучи як бор не 5 бор зиёдтар нависонед комментарияда. ҳамон мошини мехостагии шуморо мо пешниҳодтон кунем, ҳамин бегаҳ ки бо навор мешава, ба даими навор.
бардорое ки некси дархост мекардем, некси мо на як тане ду та пешниҳодтон мекунем. Фақат охири навора тамошо кунем. Тамоми наводи нақлиёт қариб аст. Дайво некси бардору азиз, соли бароришиш соли 95 бай некси ки шумо дидесен, объемаш 1.6 простой. Ҳам бензин дора, ҳам газ дора, ҳардуш мега кор мекунад. коробкаи мошин, механикаи мошин ҳолати беҳтарин қайд кардан. Мошин айни ҳол дар шаҳри Данғара қарор дорад, вилояти Хатлон дар бардору азиз. Нархи мошина 10,000 сомонии тоҷикии хидмон мегӯяд ки 71,000 рубли русӣ ба қурби имрӯза гардонда шудагӣ. Оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, срочна пил дар кора. Мошин на ходуай мотор созай аккумулятори нав, маълумотои бештара занг занин пурсон шавен. ҳолати мошин чизе ки аст дар сурат ҳамхе ҳаста мега. рақамашон ҳаста бардору азиз, касоне ки харидори аниқен метавонен беҳуда не харидори аниқ бошен, занг занен бо пурсоншен маълумотои бисёртара, албатта ихчон гирен. бардорои ба ҷон баробар ина навор бо идома дора. якта дига боз Дайво некси свети сафедша пешниҳодтон мекунем ки нархи иш дастрастар аст. соли ишам соли 95 объёми ишам 1.6 простой бардору азиз. ҳам бензин дора, ҳам газ дора, гази простой, коробкаш механик. хоб мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора ва ин мошин қарор дора дар шаҳри Бохтар, Қирғонтепаинаки. 8000 сомонӣ гуфтесаиш 57,000 рубли русӣ мешавад. соҳиби мошин қайд карда ки срочна сум дар кора, савдо дар пеши мошин мешавад. ҳолати мошин хуб аст. оиди мошин бисёр маълумоти бисёр додагист, чизе ки аз сурада ба фикрам ки маълумай ҳолатиш на он қадар бадай. хоб боз савдоам карда мешавад қайд кардан. рақамашон омодагиам шумо харидори аниқ бошен, беҳад нарх ба фикрам дастрас метавонен занг занен бо пурсон шавед. бародарои азиз, як бор дигар хотиррасон мекунем. он бародарое ки гӯш намекунанд, як 100 бор такрор мекунем. илтимоси хоҳиш ҳамчо ҳамватан дар моҳи бузургвардорои азиз аз шумо хоҳиш мекунем, нигоҳ кунед дӯстои азиз, 60% қариб мехонен, лайка масъалаша ҷиддӣ бинен, кнопкаи сирхи подписатсия дар таги ҳамн видео мебурад. илтимоси хоҳиш ҳам кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунен, бетараф намонен, ҳар якта подписатсия кунен, лайк монен, зангулачаро пахш кунен. ҳар рӯз ман қариб эфир мекунам, дар байни эфирон бо пил тақсим мекунам бародарода, саволу ҷавоб мекунем, моҳиди ягон савол метавонад бидроен эфиродан албатта ки иштирок кунед. хоб наворора мо идома метавонем дӯстои гиромӣ. якта дига Дайво Ласети пешниҳодтон мекунем ки соли барориши Дайво Ласети соли 2007 мебошад. объём моторош 1.6 16 мешаванд. ба фикрам бисёртон даракдор ҳастен Ласетиҳо. хоб ҳам бензин доранд, ҳам газ дораи мошин худаш. коробкаш механика, мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошина айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Данғара ва кор фаъолият мекунад дар 33 такси. рахш таксия дар шаҳр, иҷода намедонам шамбари таксия чизи дига будай. хоб хулоси гап 27000 сомон нарша гуфтеся бардору аз 193,000 рубли рус мешавад. мошина мегирен, хоин агар кор фаъолият мекунен дар такси танҳо дар шаҳри Данғара. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуб қарор дора, алишам вариантура мебинем гуфтага. рақамошона мондагием вариантушона метавонен тариқи WhatsApp пешниҳодшон кунен. харидоро бошен бародарое ки пурсиден чанд қай маълумоти буд, мо пешниҳоди шумо гардонем. албатта хоб ина боз як дига бадаи Ласети, як Ласети сиёра баҳртон пешниҳод мекунем ки ян ҳамчунин дар ширкати 4 кор мекунад. хоб Дайво Ласети бародарои азиз, солуш соли 2003 май. объём мотори 1.6 сӯзишвориш, ҳам бензин, ҳам газ аст. коробкаш механика, мошин ҳолати беҳтарин қайд кардан. хоб шаҳри Душанбе дар ин мошин қарор дорад. 22000 сомон нархи мошина айни ҳол гуфтесай 157,000 рубли русӣ мешавад. хоб оиди мошин соҳиби мошин қайд карда бародарои азиз, нав дар такси дар овардаги мешавад гуфтага бародарои азиз, мошина ҳама ҷош 100%, ҳама ҷош кор мекунад. рақамошон мондагием таксидам фаъолият мекарда дар шаҳри Душанбе. фикр мекунем ё ки дар шаҳри Душанбе кор фаъолият мекунад, адресуша шаҳри Душанбе қайд карда, ё ки дар шаҳри Душанбе, ё ки дар Ленинский район, ки шаҳрдан мумкин аст ба фикрам. хоб рақамошон ҳастай, марамат кунед, каси харидори аниқи дақиқен занг занен бо пурсен, фаҳмен маълумотои бисёртара, ягон кас интересовад ка боша нависонен. албатта шероинар шумо ҳам пешниҳод кунед, ҳар як инсоне ки тамошо мекунед бинавис, ҳамон комментарада даст намекшонад, шайна навис 4-5 бор ҷӯтар навис, обязательно ман пешниҳод кунам бартон ки бо 2-3 соат пас бо навора иншалло.
خب دوستای عزیز باردارو که پرسیدین ماتیز چمون یا ماتیز ارزون تر موند گفتی که کوشش کردیم هم ارزون تر شه پیشنهاد کردیم و حالت بهتر شه یا دایو ماتیز سال 1998 май باردارو از ماتیزی که دیدین свет хушруак объем моторуш 0.8 бензин дора ҳам газ дора ҳардаш кор мекунад мега коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад айни ҳол дар шаҳри бохтар мошин қарор дорад нархи мошина 14000 сомонӣ гуфтесанд нархи ҳозираша ки 100000 рубли русӣ мешавад хуб оиди мошин соҳиб мошин қайд карда ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад состояниеш нормалия мерава меояд кору фаъолият кеса хулас ки ғам надодеса рақамошона мондагием харидори аниқ дақиқ бошен занг занен бо ягон саволи иловагӣ дошта бошен албатта метавонед занг занен пурсон шавен зинда бошен сар баланд бардоро ашмо хоҳиш ма бисёри баъд такрор мекунам ҳамин чиза мефаҳмам лекин бо ҳастам бардоро ки бисёршон ҳар навора мебинем 60%тон подписатсия кардинесен бардоро азиз ман намехоҳам бисёр такрор кунам амрӯ экрана буромага 60%тон меҳмонен як дона лайк бизанед дар ин моҳи бузург бовар кунед ягон ҷотон кам намешавад ҳамун кнопкаи сирхи подписатсияро зер кунед зангулачаро гиром кунед бо ҳар рӯз қариб эфир мекунам як нафар ягон бардора ягон пул мисолга барои иштирок карданашон барои саволои гуногуншон метавонед шумо подписатсия кунед комментария данависен иншалло мо кӯшиш мекунем ҳамеша дар хизмати шумо бошем зинда бошен саломат бошен خب در چی میریم باردورو عزیز باردورو که سیدان گفتن اینا بهارتون یک دیگه پیشنهاد میکنم اوپل استریف در کوزفی سیدان کی سال 94 ما خیلی معلومه که کم کم باروش چکیدگی نمیدونم بای ورودی بکی اگه چیز زاگی هم نیست سال 94 ما باردورو عزیز ابیو موتورش 1.6 هم بنزین هم گاز داره یکی صورت معلومه ای انرژی که با میبینید یکی زنگ میزنید میپرسین خب коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад 25000 сомон нархи мошина гуфтеса 178000 рубли рус мешавад бардур азиз оиди мошин соҳиби мошин гуфтага ки хадавои мотор ҳамаш 100% маълума ки камтар краскаш кор дорад бигем нарушка кор дорад чиза шумо вобастагӣ дорад нашоти хадавои мотор нашоти дигар чизош гарантияш қати ҳамаш 100% рақамош дар рӯи экран гап зиёд намекунам харидоро бошен бо занг занен бипурсен ёки равен ай наздикӣ бинен خب دوستای گرامی باردروی عزیز نوارو را ما ادامه میتیم اینا با یک دیگه اوپل استریف پیشنهادتون میکنیم که در کوزفی سیدان ایشان باردروی عزیز سویتی نیابیشنی سال 93 میباشه باردروی عزیز ابیوم موتور 1.6 هم بنزین داره هم گاز داره هر دوش کار میکنن коробкаш механика мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад خب мошин қарор дорад айни ҳол дар ноҳияи балҷувон 22000 сомон нархи мошина гуфтеса 157000 рубли русӣ мешавад хоб соҳиби мошин қайд кард агар бардур аст ки салон мошин 100% документ дорам то августа балонора нав кардем чашкаҳои мошин варид надорам мошин камтар краскаталаб ҳаст и айшмош васависи дора қайд кард агар бардур азиз харидори аниқ бошанд марамат занг занед аккумуляторш камтар слабиам шидаги алиши ҳам мешава ягон мошини арзонтар боша болои бо сумам тия гуфтаги хеле вариантора медида рақамошон аст дар ноҳияи балҷувонаи маълумотро я қариб ҳамаша додаги метавонед занг занед бо ягон саволо боша пурсон шавем бор خب باردروی عزیز دوستای گرامی навора идома метем бо баҳри шумо пешниҳод мекунем як дига Opel Astra дар кузуфи хеҷбека соли барориши мошине ки дидесен соли 92 май باردروی عزیز объем моторуш 1.6 сушвориш танҳо бензин мебошад коробка передачаш механик мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин айни ҳол қарор дорад باردروی عزیز дар шаҳри панҷакен қарор дорад дӯстои азиз нархи мошина 18000 сомон мега 128000 рубли русиям мешавад оиди мошин бисёр маълумот додагӣ нест танҳо гуфтаги мошина ҳолатш хубае хоб харидорои аниқ занг зананд бо ба ҳазур савдои хушруам карда мешавад яъне ки ягон нормални план мегзора ай наздики биёян бинанд рақамошон ҳаст харидоро бошен занг занен ба ҳазур пурсен маълумоти бисёртара пешниҳоди шумо албатта ки мекунанд
دوستای گرامی باردروی که در کانال ما مهمونین حتما подписаться کنین لایک های خود رو دریغ ندارین تا حاضر موندگی نباشین بسیار تا حاضر موندگی نیستین لایک ها رو دریغ ندارین حتما подписаться کنین زنگوله رو پخش کنین کوشش کنین افیروی ما که میکنیم هر روز در روین اشتراک کنین صاحب پول یا که سوال عجیبی با اویدی ماشین اویدی چیزی که باشه پیشنهاد کنین هر روز افیر میکنیم با خاطر شما خب باردروی عزیز دوستای گرامی با نوار ادامه میتیم باز یک دیگه اوپل استرای پیشنهادتون میکنیم در کوزوفی سیدان خجیبک بسیاری بد کامنتر داشته در حقیقت دوستاش بسیار بودن در کامنتری اجازه دکازات کن با هم خاطر ما بسیارتر پیشنهاد کردیم باردروی عزیز خب سیدان سالی 94 باردروی عزیز یک شش بیومش هم بنزینی خالی داره گاز عموما نداره ندیدگی خب коробкаш механикаи мошина ҳолати хуб салоншам тозаак маълумае ماشین این حال در شهر کلوب قرار داره و در شهر کلوب هم کار و فعالیت میکنه گشته سه 23000 سوم نرخ ماشین میگه 164000 روبلی روش میشوم زوی ماشین قید کرده که موتورش نو کدام حجتاش هسته بالوناش سازه درون بیرون پونسی 97 کدگی ماشین حالت تکنیکیش به حد زوره فقط بنزین قد گشتگی ماشین یگان پرابلم کردگی نیست خب конкретни харидоро бошам пеши мошина биёин гап занед илтимос беҳуда занг назанед ғам натиёфтаи мои бузургда арзонам бисёр намешавад гуфтага рақамошон ҳастай харидоро бошен занг занед пурсон шавем خب باردروی عزیز باز یک دیگه اوپل پیشنهادتون میکنیم فکر میکنم همین آخران اوپل میشه اوپل استرایف در کوزوفی خجیبک این روز خجیبک بوده بو بگدا ان شاء الله خجیبک های ساز انتظار شوین خجیبک های قیمت‌تر مقصد بکورا پیشنهادتون میکنم سال نوشه اوپل استرایف در کوزوفی خجیبک سال 92 دیسکشوی پرستیژ زاگی سیوکاگی بو مرسی کده ماشینا объемش یک شش هم بنزین هم گاز زور ماشین نه فکر میکنم که یک راست قبر آورده با فکر عقیده امام خمیتوا коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин шаҳри панҷакин дар айни ҳол хоб 23000 сомонӣ нархи мошина мега 164000 рубли русӣ мешавад оиди мошин соҳиби мошин қайд кардагӣ мошин 100% бензин газ ҳардаш чотки кор мекунад 4 баллони нав радиатори нав аккумулятори нав танҳо харидорои аниқ занг зана гуфтагӣ рақамошон дар рӯи экранаи бордур азиз касе ки харидори аниқ боша занг зана гуфтагӣ беҳуда ғаму натиан мегӯяд бардоро як чандташ бисёр нависадан ки мерседес бензмон автоматикамон фалонмон гуфтан ҳозир иншоалло ки ман ира пешниҳодтон мекунам бардоро ки мерседес харидорӣ карданин як шуморо совет метам мерседесо бардорои азиз автоматош нисбат ба механикош хеле қиматтара нархошон баъд мерседеси тоза идавр замода кам меёбем баъд хеле нархош қиматтаи 90 боло мегӯянд ҳамин чиза гуфтам бугумтон бардур азиз хеле дариш навора тамошо кунем оиди мошино гап занем бисёр ай тема гуфтига подол нарем мерседес бенз се класс на пешниҳоди шумо мекунем бардур азиз ки соли 97 мебоша мошина объем моторш дай сушвориш ҳам бензин ҳам газа коробка передачаш боша автомате бахш бардур азиз мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар ноҳияи ҷалолиддини балхӣ нархи мошина бардур азиз 65000 сомон мега 465000 рубли русиям мешавам соҳиби мошин қайд карда ки состоянии мошин беҳад зура гуфтага халос дигар маълумот додагӣ нест рақамошона мо омодагием харидоро бошен дар тамос шавем خب دوستای گرامی باردروی عزیز نوار ادامه میتیم بهر شما پیشنهاد میکنیم مرسدس بنز سی کلاس یک دیگر که سالی برداشت ماشین سال 1997 میباشه объем موتورش 1.8 سوژوارش بنزین گاز коробка передачаш механика ماشین در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد ماشین این حال قرار دارد در شهر خوجند نرخ ماشین 52000 سوم گفته است که 372000 روبلی روسیه هم میشود خب صاحب ماشین قید کرده باردور است که
мошин срочно фурӯхта мешавад. ҳолати мошин хубе, ягон камбудиш нест, ҳамаша 100% ҷавоб метавонем гуфта. Инам хеле гав зада ҳисоби мошин. рақамошон ҳаст бардор азиз, харидоро бошен, равен, бинен, муомила кунен, гав занен, бо маълумотои бисёртара аз худашон дарёфт намоянд. бардорои азиз, дӯстои гиромӣ, бовар кунед, мондашти ман ин чиза гуфтанам, ки баъзе бардоро то ҳозира ба худо қасам аҳамият наметавонанд. ҳамин моҳи бузурга ки мо меҳнат мекунем, соат ҳалқ муқоқ гав мезанем, як бор бинен ҳамун лайка намонда бошӣ, брат, бизанаш, ягом чӣ намеша, як бор дар ҳаётат лайк зан, обязательно ҳамун кнопкаи сирха як бор биҷиқ ку чӣ гап мешавад дар ҳаёт. хоб, бародарои Кемри дӯстор, Кемриҳои дам бисёр будай. Ман якта состоянии пеши Тоҷикистонро пешниҳод мекунам. Ин чизда ман гарантия ҷавоб метавонам. Ҳамин ки ман пешниҳодтон кесам, бидаеда, ман фикр мекунам камай, лекин бидай бисёр нависан дар комментария дина. Ина ман пешниҳодтон кардагиам бардорои азиз. Toyota Camry д бардорои азиз. Хоб, соли бароиш соли 2011, объем мотор 7.5, бензини холӣ, коробка передачаш автомат, мошин дар ҳолати олиҷаноб қарор дорад. خب قرار دارد ماشین در شهر خوجند. نرخ ماشین 145,000 سومون میگه، 1,37,000 روبل میشه بردار عزیز. خب با دقت گوش کنین، ماشین سنجش به حد زوری بده. سوی ماشین قید کردگی полностью full наоборот обогрев сидений, магнитофон, монитор, камера, аудио, блютуз, ҳама чизаш ҳаст. кожаный салон, рулш мебелни, мошин сахт зури бадай. парктроник дора, отпечатка, старт-стоп, ҳама чизош навай, ҳама чизош хеле замонавӣ кардаги. 4 баллони пачка, дискои тоза, мошин ягом дард умуман надора. Любой хел проверкаш бикунен. Фигай бардор азиз. хоб, ягом дард надора бардор азиз, қайд кардем бо ичта тайёр кардаги мошин беҳади бад расход кардаги. хулоси ки бисёри бад якам маълумот додаги. срочно савдо мешавад, ягон кор намекунеша, полная шумализация, губковат, ҳама чиз кардаги. даже хадовоёш кор надора, 100% любой тадбиҳо бин маҳқулот мешавад. американкаи нозадаи гуфтаги бардор азиз. алиш не фақат сум нақд, сум зарура, арзон мондам, сум зарура гуфтаги. таги 200,000 сомон ҳичи набудан дар расход кардаги гуфтаги. маълумотош бисёри бад, суратош як бор хафо гардонен, на самом деле ҳамин мошин хар бошен, мошин фаҳм бошен, ҳай кардаги бошен. ман дар сурат дидамша бардорои азиз, ки ба сурат дидамша, боварӣ дорам ки хиёл мекунам дар шаҳр ихели Кемри ки XLI SK кардаги иқа расход кардаги 200,000 даже гузаштаги. харидоро бошен, бардорои ки мисол гап Кемри харен, зуртон мераса. ҳамин чиза ман лично шумо дар тавсия метавам, акравен кузов шабинен, мотор шабинен, проблема дошта боша, ба тамоми санад шаҳин мошин любой каста даҳанаш фиапо ов мекуна. ман ягон мошина хеле таъриф намекунам, лекин на самом деле ҳамин мошин достойния. просто ман намешносамаш, лекин на самом деле мошинчаш зур. хоб, бардорои азиз, мегзарем ба қисмати мошинои боркаш. якчанд бардор Porter-ам пешниҳод кунем гуфта буданд. ина мо пешниҳод мекунем Hyundai Porter мотори CRD 125 песа. хоб, солуш соли 2010 Hyundai дисен, вагон Тоҷикистонда гаштагӣ нест. срочно фурӯхта мешавад, 87,000 сомонаш мега бардорои азиз. шаҳри Душанбе 33 микрорайонда мондагии мошин. состоянии вагон, кондитсионер, ҳама чизош қонун қоидаш қатӣ. умуман ягон проблема, ягон гаштагӣ даже нест. рақамошон омодагием, илтимос беҳуда занг назанед. ичта беҳад бисёр такрор кардам барои мо ки беҳуда гам метавонанд, беҳуда занг бизананд. пили нахта боша бардорои азиз, занг занен. ҳам касе мошин хариб, пилта тайёр кишединар, мошина бира бин махқул шид, шинги када бигираш ки нагиранша. масъалаи комментария фаромӯш накунед. касе ки чӣ намуди мошини шумо мақулай, ҳамин илтимос як бор нанавис, саргардон нака 5 бор 4 бор навис, обязательно мехонанд, обязательно пешниҳодтон мекунанд. ина бардорое ки трактор гуфтем, мон трактор чандин бор гуфтем, бахшиш хеле дертар мондем, лекин мо мемонем иншалло. трактор MTZ 82 бардорои азиз. хоб, соли барориши маълум нест бардорои азиз, фикр мекунам 18 ба 19 ба фикри ман ки ҳаст, хато накунам, ё ки ҳамин аниқша намедонам, ҳам хеле примерно ба взгляди худам гуфтам бардорои азиз, барои ман дар равон карги нест. хоб, нарша 100,000 сомон мега, ҳодисаи бадай мега ҳамин мошин, гарини зурай,
трактор яъне ки ягон проблема надора, любой хел ҷавоб мега, ҳама чизаш қонуну қоидааш хати нафанавай. Савдо дора, бо савдои хушрӯ дора. Савдо дар пеши техника мешава гуфтага бордур азиз. Равен, бинен, адресошон нагуфтам бордур азиз, ноҳияи ёвондаи мошин, ҳамин трактор бахшиш. Рақамошон ҳаст, харидоро бошанд, хай маълумоти бисёр ман надорум нашоти чиз ҳамин чизе ки мара гуфтаам чизро гуфтесам. Рақамошон ҳаст, харидоро бошанд, бо занг занен пирсен трактор харо тракторо ҳай мекаго маълумотро гир. خب بردروی عزیز نوار ادامه میتیم دولانوی شکمان نویسه بودن که سماسوال شکمان پیشنهاد کنیم پیشنهادی شما میگردونیم سماسوال شکمان که شهر دوشنبه در قرار داره سیستانی اولی جنوب شه پیشنهاد کردیم. خب موتوری 336 420,000 сомонаш мега бардур азиз савдои хушрӯ карда мешавад. самосвал ба тамоми санъаташ соли 2018 камбудӣ надорад. шахсия каси харидорин марамат нен рақамошон ҳаст метавонен занг занен пурсон шавен баъд ба рубли русиям 3 миллион мешавад. рақамошон ҳаст пурсидагӣ бошен ина марамат нен касе ки пурсиден шумо бардурои азиз меҳнатое ки соат ҳами 5 соат вақти моро мегира метавонед шумо ба он як лайк гуфти гапо миннатдорӣ баён кунед ва наво кнопкаи сирха зер кунед қати подписатса бо эфир мекунем ҳар рӯз чақчақ мекунем қадиам подписчико мақсад ягон саволо боша открити гап мезанем бисёр гап ягон муроҷиат боша барои мо так том лайк бизан подписатса ки зангулара биҷиқ шери нар иншалло ки кору бута. бардурои азиз дӯстои гиромӣ дар ин ҷамъ навори мо ҷамъбаст мешавад. як хела мошин буд пешниҳодтон кардем чанд қайктон нишем 5 соат вақт гирифт. дар ҳақиқат зинда бошен аллоҳ нигаҳбонтон боша. раҳмат барои дастгиритон ва барои лайк подписатсатон инсоне ки қадр карден ва бародарои ҷон комментарияро диден бинависен 5 бори любой намуд мошина нависонен кӯшиш мекунам ман пешниҳодтон кунам. ҳамин бегап бо иншалло ки барвақтаре ба соатҳои 6 маскарам харӣ иншалло ки расчёт мегирем бо навор мепартоем тамошо кунед мошинои бо молодёжтар хубтар мешавад. шумо нависан гирин кадом мошина мехоҳед мо ҳам хуш мекунем ша иншалло. саломат бошен зинда бошен. ҳазор раҳмат барои дастгиритон барои миннатдорира баён мекунем. имо ватсап ҳама ҷуда ёриш история